салом дӯстон, дар ин видео мо бо воситаи тракторҳо пул кор мекунем, яъне трактор мехарем ва трактор ба мо фоида меорад. Ссилка барои регистратсия кардан дар сайт дар поёни видео мешавад. Вақте шумо регистратсия мекунед, якум трактора ба шумо падарка метавад ва агар шумо бихоҳед ки пул бисёртар кор кунед ва шумо пополнитро интихоб мекунед, дар баланстон пул мегузаронед бо воситаи Payer ёки FreeCassa ва тракторро мехаред ва пул бисёртар кор мекунед. Ва инҷа бо внимание акция пополнение баланс получение бонус, яъне ки вақте шумо пул мегузаронед ва шумода бонус мегзарад ва инҷа нархошо нависагиай а 1 то 99 рубла 1% бонус мегзарад, а 100 то 299 10%, а 300 то 999 20%, а 1000 то 1999 25% ва охиронаш бошад 30% шумода бонус мегзарад. ва вақте пул кор кардаи инҷа вивестиро интихоб мекунед ва пулотона метавонед дар кашлоки Payer, Kiwi ва Яндекс Money, яъне Яндекс бози ё Money ном дорад, метавонед пулотона бигиред. ва инҷа Payer-ро интихоб мекунед ва инҷа рақами Payer-тон нависагӣ бошад. Вақте регистратсия кардан менависед ва инҷа сума чанд суме ки кор кардед. Мисол бигирем 20 рубл менависед ва вивестиро интихоб мекунед. ва инҷа нависагиае ки пополните баланс минимум на 30 рубла, яъне ки 30 рубл бигузаронед дар баланстон, ягон трактор бихаред ки баъд шумо метавонед пултона бигиред. ва инҷа счастливый билет ҳастед. Дар инҷа боша шумода билет меғалтад ва инҷа нависагиае ки испытайте свою удачу, пополняйте игровой баланс и получайте счастливый билет, яъне ки 100 рубл дар баланстон бояд дошта бошед ва як билет шумода як рӯзда меғалтад, можно испытать билет. ва инҷа нависагиае ки ай чанд то чанд сума дар як билет шумода пул кор мекунед ва инҷа аз 1 рубл то 50 рубла мумкин ки шумода билет бигалтад. Инҷа нависагиае ки у вас имеется 0 денежных билетов, яъне ки мо пул гузарондагӣ нестем ва билета гирифта наметавонем. Барои испытать удачу интихоб мекунем ва инҷа менависад ки шумо билет надоред, 100 рубл дар баланстон бигзаронед. ва инҷа гонка лидеров ҳастад. Дар инҷа бошад ина гонка лидеров нависагиае ва стан лидером эта гонка среди инвесторов и выиграй главный приз. ва инҷа бозӣ мекунед ва приз дорад ва инҷа якум месташ 50% пул мегзарад, дуюм месташ 25, сеюмаш 15, чорумаш 5, панҷум ҷошам карочи 5% пулаш мегзарад ва инҷа текущий банк 14 рубла, яъне ки 14 рубл хоб мекунед ва инҷа розыгрыш состоит через инҷа соатча нишон додагиае ки баъди ҳамин соаташ сар мешавад ва дар инҷа одаморо нишон додае ки дар ҳамин сайт гузарондагиам пул ва инҷа одамое ки пул бурдагиам нишон додагиае. ва покупка техника медроем. Дар инҷа бошад мо тракторҳоро мехарем ва пул бисёртар кор мекунем ва дар инҷа нархошо нависагиае ки скоросташ немихадарай ва дар як рӯз 2 рубл 50 копеек фоида меорад ва дар 10 рӯз 25 рубл. ва ҳамин нависагиае ки ҳамин трактор дар 10 рӯз харида мешавад, яъне ки 10 рӯзда пулаша кор мекунад. ва инҷа тракторҳо бо қиматтар ҳастанд. чанд қадаре ки қиматтар бошад, ҳамон қадар ба шумо фоида бисёртар мерасонад. ва вақте пултона кор кард тракторҳо сабрат дохода интихоб мекунед ва дар инҷа ина сабрат прибыл интихоб мекунед. пул дар баланси шумо мегузарад ва инҷа минимальная сумма для сабра 0,1 рубл. ва ҳамин қадар пул ки кор кардед метавонед сабрат кунед. ва тарзи дигари пул коркунӣ серфинг сайта интихоб мекунед ва дар инҷа шумо сайтҳоро тамошо мекунед ва пул кор мекунед ва дар инҷа 003 барои як просмотр нишон додагиае. ва ежедневный бонус дорад. Дар инҷа боша шумо ежедневный бонус получить бонуса интихоб мекунед ва насчет для вывода зачислена бонус, яъне ки дар шоти мо пул гузашт ва инҷа ина номи мо баромад ва инҷа нархаш 003 ва инҷа нолай браузерро обновид мекунем, продолжит ва ина 003 шид. ва инҷа бо 12 соата бонус дорад. баъд инҷа обменник дорад. Обменникда медроем. Дар инҷа боша мо мисол пул барои гирифтан дар кашлокай мо метавонем обменятш кунем дар кашлок барои харидани тракторҳо. ба обмени чанд суме кор кардем обменятш мекунем ва бо трактор мехарем ва пул коркунӣ зиёд мекунем. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.